дар рӯзи сеюми мусобиқаи чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо ду варзишгари тоҷик беҳрӯзи хоҷазода ва Сомон Маҳмадбеков дар вазни 73 кило ворди майдон шуданд ки натиҷаи қуввоозмоии варзишгарони кишварро ҳамкоронамон шарҳ медиҳанд. сеюмин рӯзи рақобатҳои ҷаҳонии ҷудо дар шаҳри Токио барои варзишгарони тоҷик бобарор оғоз шуд. аз ҷумла беҳрӯзи хоҷазода дар аввалин рақобаташ бо Цен Очир Цог Баатар аз Моғолистон ки имсол дар чемпионати Осиё ва Уқёнусия зинаи аввалро касб карда буд рақобат намуд. рақобат сангин буд, аммо дар сониҳаҳои охир хоҷазода ҳарифро ба тахтаи пушт зада ипонро касб кард ва чемпиони Осиёро аз раҳаш барканор намуд. рақобати дуюми беҳрӯзи хоҷазода аз аввалинаш ҳам сангинтар гузашт, зеро Макдиэл Эстрада ғолиби чемпионати Пан Американ 2019 буда ҳарифи пурқудрат маҳсуб мешуд. рақобати ин ду ҷудокор ба голден скор кашида шуда беҳрӯзи хоҷазода фаъолтар буд ва ҳамин боис гашт ки Макдиэл Эстрада бо гирифтани танбеҳҳои пай дар пай ба хотири камфаъолӣ рақобатро бохту довар хоҷазодаро ғолиби ин нерӯсанҷӣ эълом кард. сеюмин нерӯсанҷии беҳрӯз бо Акил Дьяково аз Косово сурат гирифт. ин варзишгари Косово ки дар гран-при Будапешт ғолиб гардида буд рақиби сарсахт маҳсуб мешуд. рақобати шадид миёни ин ду нафар сурат гирифта ниҳоятан беҳрӯзи хоҷазода дар дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ тавонист ҳарифи пурқудрати худро бо имтиёзи ипон шикаст диҳад. чорумин рақиби беҳрӯзи хоҷазода дар чемпионати ҷаҳони 2019 Сайин Ҷиригала аз чин буд ки аллакай дар сониҳаи аввал беҳрӯз бо иҷрои усул имтиёзи вазари аз ӯ касб кард. дар идома набарди ин ду нафар дигар ба ҷуз дутои танбеҳ ҳеҷ дастоварде надоштанд ва бо ҳамин имтиёзи вазари беҳрӯзи хоҷазода роҳхат ба марҳилаи панҷумро дарёфт намуд. дар даври панҷум вай дар муқобили Ҳидоят Ҳайдаров варзишгари кишвари Озарбойҷон қарор гирифт. рақобаташ бо ғолиби Гранд-слами Боку дар соли ҷорӣ хуб ҷараён дошт ва чанд маврид имкониятҳои хуб варзишгари мо низ дошт, аммо дар вақти асосӣ ғолиб муайян нагардида кор ба голден скор кашида шуд. пас аз гузашти 1.5 дақиқа вақти иловашуда варзишгари озарбойҷонӣ беҳрӯзи хоҷазодаро дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта бо ҳамин роҳи варзишгари тоҷикро ба финали чемпионати ҷаҳон баст. аммо беҳрӯзи хоҷазода ҳамчунон имкони ба даст овардани нишони чемпионати ҷаҳонро аз даст надода ва ҳарифи баъдиаш Бутбул Тоҳар аз Исроил хоҳад буд. ҳамчунин дар ҳамин вазн Сомон Маҳмадбеков низ оғози бисёр хуб дошт. вай дар аввалин рақобатҳои ҷаҳонӣ бо Меднес Магнер аз кишвари Кабе Верде ки соҳиби нишони биринҷии мусобиқоти кушоди Дакари Африқо шуда буд майдондорӣ кард. ин рақобат ним дақиқа ҳам тӯл накашид, зеро Сомон Маҳмадбеков дар 27 сония ҳарифашро бо усули буғӣ ё ба истилоҳ хафа кардан мағлуб намуд. дар даври дуюм варзишгари ояндадори тоҷик дар муқобили Макиас Томи аз Шветсия қарор гирифт. Томи дар соли ҷорӣ ғолиби бозиҳои аврупои Минск ва гран-прии Екатеринбург шуда буд, аммо ин ҳам ба ӯ кӯмак накард, зеро Сомон Маҳмадбеков тавонист дар дақиқаи дуюми рақобат тахта пушти Макиас Томиро ба замин зада имтиёзи ипон касб карда ва нирӯяшро барои рақобати сеюм ҳифз намояд. ҳамин буд ки дар рақобати сеюми худ Сомон Маҳмадбеков бидуни мушкил бар ҳарифи худ аз Молдова дастболо гардад. ҳамаги 1.5 дақиқа нагузашта аз оғози рақобат аллакай китфони Виктор Стерпу иштирокчии чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ҷоизадори гран-при ва ғолиби ҷоми Аврупо миёни наврасонро рӯи замин бигзорад ва сеюмин нерӯсанҷиашро бо имтиёзи ипон ва пеш аз муҳлат бо пирӯзӣ ба анҷом расонад. аммо дар даври чоруми рақобаташ Сомон Маҳмадбеков натавонист ҳарифаш Клаудио Сантес аз Люксембургро дар вақти асосӣ шикаст диҳад, зеро рақобати ин ду варзишгар ба голден скор кашида шуд. дар вақти илова шуда бошад Сомон Маҳмадбеков фаъолтар буда, ҳарифи ӯ камфаъол буд ва бинобар ин бо се танбеҳ Клаудио Сантес ки ғолиби ҷоми Пан Американ 2019 мебошад аз варзишгари тоҷик шикаст хӯрда Сомон ба даври панҷум роҳ ёфт. дар ин давр бошад рақиби ӯ варзишгари рус Денис Ярцев шуд ки имсол ғолиби гран-прии Марокаш шуда буд. ин дуюмин дидори Сомон Маҳмадбеков буд ки дар вақти асосӣ ғолиб муайян нагардида ба вақти иловагӣ кашида шуд. аммо дар ним дақиқаи вақти илова шуда ба монанди беҳрӯзи хоҷазода Сомон Маҳмадбеков низ аз идомаи рақобат барои медали тилло маҳрум гардид, зеро Ярцев тавонист аз ӯ имтиёзи вазари касб намояд. ҳамин тавр ду варзишгари тоҷик ки оғози бисёр хубе доштанд ҳанӯз ҳам барои касби медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар вазни то 73 килограмм имкон доранд.